салом дӯстон, айни замон дар Якачинор қарор дорем, назди Моҳинав, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. Аз ин тараф цирк ва ростро ба сӯи текстил, дар инҷо бошад Правсоюз, дар инҷо Моҳинав ва аз ин тараф 32 микрорайон. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар 8 ошонаи ман ҳамин бинои 17 ошонага ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Дар 8 ошона қарор дорем дӯстони азиз. Дар инҷо чӣ хеле ки мебинед, 3 та лифт аст ва худи хонаи фурӯшӣ. 3 хонага мебошад бо масоҳати қариб 110 метри квадратӣ дар 8 ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 17 ошона иборат мебошад. Бино дар назди роҳи Калон ҷойгир мебошад дӯстони азиз. Бинои нави замонавӣ. сохтмони бино қариб ки ба анҷом расидагӣ аст дӯстони азиз. Каме корҳои таъмирӣ мондагӣ. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар инҷо дӯстони азиз, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. Чӣ хеле ки мебинед, ҳамаи хона бо ғишти пухта сохта шудааст. ин якум ҳуҷраи истиқомати дӯстони азиз. Якум ҳуҷра чӣ хеле ки мебинед, резаи байни ҳуҷрагӣ дорад. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Дар дуюм ҳуҷра чӣ хеле ки мебинед, теғ зона ҳаст. ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва дар инҷо боз як ҳуҷраи иловагии дигар дӯстони гиромӣ, метавонед ин ҳуҷраро ба кладовка табдил тиёд. Чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, ҳамаи ман ҳамин трезаи панорамӣ бениҳоят зебо мешавад. ва дар инҷо ошхона чӣ хеле ки мебинед, треза дорад дӯстони азиз. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. Моҳинав, Якачинор, ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, ман ҳамин масҷид мебошад дӯстони азиз. Бозорчаҳо ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. дар инҷо ҳоҷатхона ва дар инҷо бошад ҳаммом. Чӣ хеле ки мебинед, ошхона треза дорад, ҳоҷатхонаву ҳаммом бошад. алоҳида мебошад дӯстони азиз. хонаи калон аст. нархи хона сар 1 метри квадратӣ $700 мебошад дӯстони азиз. боз арзон мешавад барои харидорҳои аниқ. дар умум $76440. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед. дӯстони азиз, хона ивазам мешавад. агар ягон хона бошад ки масоҳаташ майдатар аст, то 70 метри квадратӣ хонаро қабул мекунанд, болои пул дода шавад. марҳамат дӯстони гиромӣ, вариант дошта бошед, пешниҳод кунед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ёки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.